салому алейкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки канали мошини савдора навороша тамошо мекунанд. Дӯстон, як бор дига хуш омадед. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. навора бародар то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. бародарое ки мошини фурӯшии замин хона дорен ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузорен, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp дорем. дар ин рақамҳо равон кунед мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен, идора хуб гузаронден ва мо боша мегзарем бародаро ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзара сар мекунем бародаро аз Toyota Camry ки соли барориши 2004 солай. кузов седан, объем мотор бошад dv4 литрай, сӯзишворӣ бошад бензина газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. мошина фақат мешини ҳай мекунӣ бародаро, камбудӣ надорад гуфтай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеай 50 000 сомон нархш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 311 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, биёин ай пеш муомила мекунем, бо камтар арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Tiburon соли барориш 2003 сол. объем мотор бошад dv4 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяд бародар, соҳиби мошин яъне. мошин камбудӣ надора мегӯяд, фақат мешини ҳайш мекунӣ, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 40 000 сомон нархш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 249 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, биёин ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 5 серия соли барориш 2003 сол. кузови седан, объем мотор бошад 25 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газай, коробкаш автомат. мошина гуфтай документош 1 сола ҳастай, гази бензин ҳардуш кор мекунад, гази евро 4 задагия, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дора бародаро 45 000 сомон нархш кадай соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 280 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, марҳамат занг занен, биёин ай пеш дар пеши мошин мақсад маслиҳат мекунем, барои нархш арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ ҳаст бародаро, матаблоки фурӯшӣ чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолатша. ҳолаташ аҷоиботай, камбудӣ надорад. фирмаи Камабдай, моделаш марҳамат ина дар рӯи экрани шумо меброяд чӣ моделай. шахсоне ки истифода мебаранд медонанд ба фикрам ира. фурӯхта мешавад, дар шаҳри Бохтар қарор дора бародаро, камбудӣ надорад гуфтай 12 500 сомон нархш кадай. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. биёин ай пеш гуфтай бо муомила дора арзонш мекунем. газели фурӯшӣ дорем бародаро, ки соли барориш 2006 солай. кузов коляска, коробкаш механик. ҳолаташ хуб, аҷоиб, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар район Адисова бародаро 250 000 рубл нархш кадай соҳибаш. харидор аниқ боша гуфтай, биёин ай пеш маслиҳат мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби газел дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 сол. кузови хетчбек, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. мошинча 100% гуфтай соҳибаш, стоп стартай, диск, монитор, задни камера, ҳама чӣ хулоса дора. мошина фақат мегирӣ, ҳайш мекунӣ, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 32 000 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 199 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, бо муомила мекунем. алиш ҳам меша гуфтай, вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунем ба Мерседес боша, бо хубтар мешавад ҳамихе вариант. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra A соли барориш 1993 сол. объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика.
мошин гуфтаи мотораш расход надора, соатворӣ кор мекунад, балонош 80%, акклиматори нав дора. Документош 9 моҳи дига ҳастай, сентр замок, краскаш камтарак кор дора, тамом. Дига камбудӣ нестай. фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Данғара бародаро қарор дора, 12500 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 77000 рубл мешава. Харидор аниқ боша гуфтаи бо муомила мешава, арзон мекунем. марҳамат шахсони харидор. Барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барори 1696 сол. кузофи седан. объем мотор боша 6 литраи, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин мега ягон расход надора соҳибаш, ҳамаш кардагиай тӯбчай, газ бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтарай бародаро 38000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 236000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи биёин ай пеш муомила мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти пурава аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ихиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайк зоира бародаро фаромӯш накунед ва мо гӯша мегзарем ба эълони навбатӣ. Mercedes-Benz V124 соли барори 1991 сол. объем мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш техасмоторо то моҳи августа ҳастай. камбудӣ надора, камрасходай, мотор кузофиш задагӣ нестай, фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар ноҳияи Кони Бодомай бародаро 26500 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 165000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи бо муомила мекунем, арзон мешава. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ихиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барори 1995 сол. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш гази бензин кор мекунад, ҳуҷҷатҳои солона дора. мошин пусидагӣ надора, кузофиш беҳад тоза гуфтай, мотор шуда гап несай, ду дари пеш электропакет дора, хадавоиш қади акклиматориш тай навай 4 баллони нави 100% дора. нарӯшка камтар, краска мега тамом. фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 16500 сомон нархш кадай. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 102000 рубл мешава. нархи охирча гуфтай дига арзонуш намекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Mark D соли барори 1997 сол. кузофи седан. объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш автомат. мошин гуфтай ҳамаш созай, 1 сола ҳуҷҷат дора, мотор, коробкаш созай, фақат хадавоиш камтарак кор дора. фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон 18000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 112000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешава. варианти Алиширам ҳаст. ай дошта бошем гуфтай марҳамат занг занед, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия S соли барори 1996 сол. кузофи седан. объем мотор боша 2.8 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфтай фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора, 28000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем агар 174000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. мошин алиш меша гуфтай вариантҳо дошта бошен, занг занед, пешниҳод кунед, мебинем, маслиҳат мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ ва пурава аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota RAV4 соли барори 1997 сол. объем мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш автомат. мошин гуфтай ҳуҷҷат дора, мотор, рулавой, коробка автомат, ҳамаш 100% фурӯхта мешава. камбудӣ надора. айни ҳол мошин дар шаҳри Панҷакен қарор дора бародаро 28000 сомон нархш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 174000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, беҳуда занг назанед. фақат харидор аниқ занг зана. барои маълумоти пурава аниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгири моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳаррӯза наворҳои нав ба нав пешкаши шумо бикунем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад.
хайр.